ҷони нодон дар азоб. буд набуд як рӯбоҳаке буд. дар қарибиҳои хонаи хирс хонаяке дошт. он рӯбоҳак ҳар рӯз шиштухез гашту гузору қаду қомати ҳамсояашро тамошо карда ба андеша мерафт. қувваи бузурге дорад ин ҷонвари худо. чӣ хеле ки одамон мегӯянд вай кӯҳро занад, талқон мекунад, аммо ӯ боре надидааст ки ин қувва дар ҷое истифода шуда бошад. гирду атроф пур аз замин кишту кор кунӣ, олам ҳосил мегирӣ, фикр кард рӯбоҳак. равам пеши хирсу бигӯям ки биё ҳамсоя, ягон чиз бикорему ҳосилашро хондошта зимистон хӯрда хоб мекунем. агар дилашро гарм карда дурустакак фаҳмонам розӣ мешавад. боз чунин фикр кард рӯбоҳак. рӯбоҳак ҳамин хел фикр карда пеши хирс рафт. хирс ба даъвати ӯ розӣ шуд. онҳо якҷоя замин шудкор карданд, лаблабу коштанд, об доданду нигоҳубин карданду мунтазир шуданд. вақташ расиду лаблабу пухт. рӯбоҳак аз хирс пинҳонӣ як дона лаблабуро кофта гирифта хӯрда дид ки қанд бар ин ширин. нафсаш боло гирифту дар фикри ҳилла шуд. агар ин хирси соддаро фиреб дода ҳосилашро якта намонда худам соҳибӣ накунам, номи ман рӯбоҳ не. рӯбоҳ хирсро ба сари замин даъват карду баргҳои сабзу тозаи лаблабуро бо шавқ нишон дода гуфт: эй шарик, сарсари сарашро мегирӣ ё бехбехи бехашро? сарсари сарашонро. ба баргҳои тару тоза нигоҳ карда гуфт хирс. хирс баргҳои лаблабуро якта намонда канда гирифту ба ҷувол андохта ба хонааш бурд. рӯбоҳ лаблабуро ба хонааш бурд ва ҳар гоҳ ки дар дилаш завқи хӯрдани гӯшти мурғ пайдо мешуд, ба бозор бурда фурӯхта, мурғ харида, кайф карда хӯрда мегашт. рӯзҳо мегузаштанд, тирамоҳ охир шуду зимистон омад. баъд бӯи баҳор ба машоми рӯбоҳак расиду хирс ба ёдаш омад. хирсро ба ёд оварда пешаш рафту гуфт: шарик, боз айёми кишту кор омад. замин интизори мост. хирс гуфт: аз он ҳосиле ки мо соли гузашта гирифтем, ман баҳра набурдам. бемазза буду, хӯрда нашуд. бароварда партофтам. ин хел бошад, биё гандум мекорем, гуфт рӯбоҳ. аз гандум бомаззатар хӯрдание дар олам нест. нони гандум ҷони одамизодро зинда медорад. хирс ба рӯбоҳ бовар кард. ҳарду боз замин шудгор карданду гандум коштанд. гандум сабзид неш зад, дона баст пухт. пухта буд ки рӯбоҳ ба хирс гуфт: сарсари сарашро мегирӣ ё бехи бехашро? хирс ки соли гузашта сарсари сарашро гуфта фиреб хӯрда буд, гуфт: ман ин навбат бехашро мегирам. ҳамин хел сараки гандум насиби рӯбоҳ шуду тану решааш ба хирс монд. он чӣ ки ба хирс монд, ба ягон эҳтиёҷи вай ба кор нарафт. ҷони нодон дар азоб гуфтанд. хирс ки нодон буд, аз рӯбоҳ 2 маротиба фиреб хӯрд. на барги сабзи лаблабу хӯрда тавонисту на пояи гандумро. минбаъд хирси фиребхӯрда қарор дод ки дигар ҳеҷ гоҳ бо рӯбоҳ шарик намешавад. дӯстии рӯбоҳу хирс бо ҳамин ба охир расид. хонандагони азиз, афсона як жанри аҷиби адабист ки зеҳну андешаро инкишоф медиҳад, хаёлоти инсонро рангин мекунад, забони модарӣ меомӯзад, донишу биниши одамро ривоҷ медиҳад. дар ниҳоди шумо беҳтарин хислатҳои инсониро мепарварад. шояд шумо ин афсонаҳоро пештар шунидаед, аммо шунидан кай бувад монанди хондан. шумо китоби афсонаҳоро дарёфт намуда хонед. афсона бо як бору 2 бору 3 бор гуфтану шунидану хондан ба охир намерасад. афсонаи хуб мисли шери нағз такрор ба такрор хондаву гуфтаву шунида мешавад. ҳар бор ба кас лаззату ҳаловати дигар мебахшад. агар китоби афсонаҳо дошта бошед, ин хуб аст. китобро варақ гардонида расмҳояшро тамошо кунед. расмҳоро шаҳру изоҳ бидиҳед. маънии калимаҳои бароятон навро аз падару модар ва бародар ё хоҳаратон пурсед. орзуманди муваффақияти шумоем.